салом дӯстон, марҳилаи боксинг дей дар Англия бо томи санъаташ оғоз ёфт ва аллакай чанд рақобат шаби гузашта баргузор шуданд. Мо аз ин рақобатҳо бозии беҳтаринро интизор доштем. лаҳзаҳои беҳтарини ин рақобатҳо ва ҳамчунин бозии дастҳои Роналдо ва Бенземаро бори дигар ба хотир меорем. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои боксинг дейро дар Премер Лигаи Англия бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. рақобати аз ҳама муҳим ва ҷолиби шаб ин дидори дастҳои Манчестер Юнайтед ва Астон Вилла буд. бозӣ дар Олд Траффорд гузашт. МЮ пас аз ғалаба бар Челси 3 давр пеш аз ин дигар на пирӯзӣ диданд ва на ягон гол заданд. дар таърихи боксинг дей МЮ дастаи беҳтарин аст. рақобат бо Астон Вилла барои манкуниянҳо хеле бад оғоз шуд. Маккин ва Ден Донкер дар нимаи якум 2 гол заданд. бозингарони Тенхак дасту порхӯрда менамуданд. дар нимаи дуввум онҳо ба худ омада ба хотир оварданд ки Манчестер Юнайтед ки асту чи аст. дубли Алехандро Гарначо ҳисобро баробар кард. Расмус Хойлунд бошад голи ғалабаоварро ба самар расонд. камбеки Манчестер Юнайтед пас аз 3 бозии ноком барои онҳо хеле муҳим буд. Редклиф ки 25% саҳмиҳои дастаро харид хурсанд аст. бозии якуми даври 19 дар Премер Лигаи Англия ин дидори дастҳои Ньюкасл ва Ноттингем Форест буд. рақобати дастҳо дар варзишгоҳи Сент Ҷеймс Парк баргузор шуд. ин майдони хонагии Ньюкасл мебошад. даста бояд дар шоҳидии мухлисони худ бозии хуб нишон медод. рақобат барои Ньюкасл воқеан хуб оғоз шуд. ҳамлагари даста Александр Исак ҳисоби рақобатро куш шуд. ӯ аз пеналти гол зад. вале марҳилаи боксинг дей барои Ньюкасл ҳамеша як имтиҳон аст. Ноттингем Форест гӯё бедор шуда дар идомаи бозӣ 3 гол ба дарвозаи мизбонон равон намуд. аҷиб ҳамин ки ин голҳоро собиқ ҳамлагари Ньюкасл Крис Вуд ба самар расонд. ӯ хетрик кард. дар 20 бозӣ дар ҳайати Ньюкасл дар Сент Ҷеймс Парк ҳамлагари мазкур танҳо 1 гол зада буд. дар ҳайати Форест бошад ӯ дар 1 бозӣ дар ин варзишгоҳ 3 гол зад. барои ӯ ин рӯзи фаромӯшнашаванда хоҳад буд. бозии дигари боксинг дей бо иштироки Борнмут ва Фулхем гузашт. мухлисон дар ин дидор шоҳиди 3 гол шуданд. ҳамлагари Борнмут Доминик Соланке бо чунин темп метавонад барои беҳтарин нишонзани мавсим шудан мубориза барад. бо голи худ дар ин дидор ӯ аз Сон Хин-мин пеш гузашта бо Салоҳ голҳояшро баробар кард. акнун ҳарду ин футболбоз дар ҳисоби худ 12 голӣ доранд. дар ҷараёни ин дидор бозингарони Борнмут як сару гардан болотар буданд. Борнмут вақтҳои охир хеле олӣ бозӣ дорад. дар 7 бозии охир онҳо 6 ғалаба дошта танҳо як бозӣ мусовӣ анҷом ёфтааст. Ираола ба бозингарони худ чӣ медода бошад ки онҳо якбора пас аз бохти калон аз Ман-Сити фақат ғолиб шуда истоданд. рақобати дастҳои Шеффилд Юнайтед ва Лутон Таун ин муборизаи ду даста аз таххонаи ҷадвал буд. мухлисон дар ин дидор шоҳиди 5 гол шуданд. Лутон Таун бо ҳисоби 3-2 Шеффилдро мағлуб намуд. Шеффилд айни замон дастаи 20-уми Англия аст. баъди ин рақобатҳо дастаи Ливерпул бар зидди Бёрнли дар сафар ба майдони рақобат омад. Дарвин Нюнес дар натиҷаи комбинатсияи олии мерсайдиҳо ҳисобро аллакай дар дақиқаи 6-уми бозӣ кушод. дар нимаи аввал шогирдони клуб имкониятҳои хуби голзанӣ доштанд, вале дигар гол назаданд. то дақиқаи 90 шербачои клуб тоқат карда тавассути голи Диего Жота ҳисобро 2-0 карданд. бояд гуфт ки Бёрнли рақобати бисёр арзанда нишон дод ва дар қисми дуввум метавонист Ливерпулро ҷазо диҳад. дар Арабистони Саудӣ бозии дастҳои Ал-Иттиҳод ва Ал-Наср ки дар яке Бензема ва дар дигараш Роналдо бозӣ мекунанд ба майдони рақобат ворид гаштанд. Бензема сараввал ба ҳамдастаи худ Ҳамдулло асист карда ҳисоби бозӣ кушода шуд. Роналдо бо голи худ аз пеналти ҷавоб гардонд. пас он ҳамдастҳои Криш ба ӯ кӯмак карда дар ҳисоб бо голи Талиска пешсаф шуданд. дӯстони Бензема аз Ал-Иттиҳод боз бо кӯшиши Абдураззоқ Ҳамдулло ҳисобро баробар карданд. баъди 2-2 рақобат боз шиддат гирифт. аммо минбаъд танҳо дастаи Роналдо гол зад. худи ӯ дар идома як пеналти дигарро бо гол анҷом дод. баъдан Садио Мане дубл карда дастаи Ал-Наср бо ҳисоби 5-2 дастболо шуд. Манчестер Юнайтед мехоҳад дар хати нимҳимоят чеҳраи навро бинад. таваҷҷӯҳи манкуниянҳо ба Йозуа Кимих зиёд шудааст. дастаи шаҳри Манчестер мехоҳад хати нимҳимояро қисман ҷавон кунад. таваҷҷӯҳи онҳо ба нимҳимоятгари дастаи Бавария Йозуа Кимих беҳад зиёд аст. ин диққат дар чанд вақти охир пайдо шуд. МЮ намехоҳад дар ин қисмати майдон футболбозеро орад ки ба ӯ барои мутобиқ шудан вақти лозим пайдо шавад. мақсади манчестериҳо овардани футболбозе аст ки аллакай дар ин мавқеъ топ бошад. Йозуа Кимих чунин футболбоз аст.
барои ҳамин Манчестер Юнайтед ҷиҳати ҷалб кардани Кимих кӯшишҳои худро оғоз мекунад. Дар равзанаи зимистона овардани нимҳиматгари 28 сола бисёр кори мушкил аст. Аз ин лиҳоз МЮ мехоҳад Кимихро яке аз ҳадафҳои асосии трансферӣ барои равзанаи гузариши тобистонаи соли 2024 намояд. То он вақт нархи Кимих хеле арзон мешавад. мағзи масъала ин ки шартномаи кунунии Кимих то тобистони соли 2025 амал мекунад. Он замоне ки то анҷоми шартномааш танҳо 1 сол монад, мюнхениҳоам барои бепул аз даст нодани ӯ метавонанд ба гузариш розӣ шаванд. баъзеҳо сину соли Кимихро ба хотир оварда ишора мекунанд ки омадани Ҷошуа ба дастаи шаҳри Манчестер метавонад кори хуб набошад, вале ё Ҷошуа ҳар хеле ки ба шумо маъқул бошад, аллакай собит кард ки ӯ арзандаи бозӣ кардан дар дилхо дастаи топ мебошад. Тони Кросс дар бораи ояндаи худаш андешида истодааст. Шояд фикру хаёл нимҳиматгари олмониро ба тарафҳои Италия мебарад. Айни ҳол дастаи Ювентус ҳамаи ҳуҷҷатҳоро барои ҷалби футболбози Реал Мадрид ҷамъ карда истодааст. Туриньо мехоҳанд маҳз он дастае бошанд ки Тони ояндаашро бо онҳо пайваст кунад. Дар рафти мавсими хариду фурӯши тобистони соли 2023 нимҳиматгари олмонӣ аллакай аз ду гранди бузурги футболи Аврупо даст кашид. Манчестер Сити ва Бавария бо пешниҳодҳои худ ба дари Кросс омаданд, вале Тони бе дудилагӣ ин пешниҳодҳоро рад намуд. Манчестер Сити мехост бо ваъдаи маоши бузург Кроссро ба худ моил кунад, вале ба мақсадаш нарасид. Дар Ювентус бовар доранд ки метавонанд Тониро ба ҳайати худ ҷалб кунанд. Ба пиндошти онҳо Кросс аз майдонҳои бузург мехоҳад андаке берунтар рафта ба дастаи хоксортар равад. Ювентус айни ҳол чунин дастаро мемонад. Аз Реал Мадрид дида фишор дар ҳюе камтар аст. Ҳарчанд ин дастаро бефишор гуфтан хатои бузург мешавад. Кросс ҳатто метавонад дар Реал Мадрид боқӣ монад. Қарордоди қаблии ӯ то моҳи июни соли 2023 амал кард. Акнун тибқи қарордоди нав Тони то тобистони соли 2024 бозингари дастаи Реал Мадрид мебошад. Дар рафти мавсими ҷорӣ мадридиё боз метавонанд ба монанди мавсими гузашта қарордоди нимҳиматгари олмониро ба муддати 1 соли дигар тамдид кунанд. Ин аз бозӣ ва формаи худи Тони Кросс вобастагӣ калон дорад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.